Ассалому алайкум, дӯстони азиз, ҳамватанон. Имрӯз барои мо подписчики хеле азизи мо латофатбоно, ки дар шаҳри дар Федератсияи Россия зиндагӣ мекунад, хабар дод, ки онҳо сиёҳалафро диданд. Шумо медонед, ки сиёҳалаф ин як бисёр ҳам алафи бисёр ҳам рӯсҳо мегӯянд, ки горни лук черная трава ва бисёр дар тарафи ҷануб бисёртар мешавад, дар тарафи ваҳдат, дар тарафи дарвоз, ромид. Ва имрӯз латофат дар ҳавлияшон ин алафро ёфтааст, яъне сиёҳалафро. Аз сиёҳалаф барои мо суп тайёр кард, яъне мо сиёҳалаф мекунем ҳамамон. ҳозир то ба охир ролики моро тамошо кунед. Сиёҳалаф бисёр ҳам фоиданок аст барои организми инсон, аз ёд бой мебошад. Ва дӯстони русскоязычные шнида гуфтанем, ки салом алейкум, друзья. Сиёҳалаф – это по-таджикски сиёҳ алаф, черная трава, горный лук, и чем-то похожа на черемшу, растет высоко в горах, содержит очень много йода. И посмотрите наш ролик до конца. Этот суп очень полезный, вкусный. кадбонҳои азиз, шумо медонед, ки барои тайёр кардани сиёҳалаф ним пиёла, як стакан биринҷ сиёҳалаф худаш вобаста ба ҳамон мебинед, ки дар дегтон чӣ қадар ғунҷоиш мебарад. Об, намак лозим аст ва агар қатиқ, кефир, чакаи тоҷикӣ бошад беҳтар аст. Барои ин аввал биринҷиро хуб мешӯем. биринҷиро хуб шуста, аз крахмал тамоман тоза карда дар дег об меандозем. Мебинед, ки вобаста ба биринҷу ба сиёҳалафи гирифтаатон, масалан ҳозир дар бозорои Душанбе сиёҳалафа банча када мефурӯшанд, вале латофат ҳамихе свежи чинд ҳозир диден ҳаматон. Ташаккур латофатбоно, дастон дарда набина. Анаки дега при ов кадем дар дрыныш мо биринҷа андохтем. Биринҷи мо ҷӯшидестай, аввал меҷӯша, баъд алови пастар, яъне средний. Вале мо дигаxe мекунем латофатҷон, мо аввал сиёҳалафа меҷӯшонем, баъд биринҷа медозем. Шумо баръакс мекарди. Ҳар кас як сиру асрори катбонугии худша дорад. Акнун сиёҳалафа тоза шуштем, 1 сантиметр бори мо мисли вай кабутӣ тоза эвай кардем, реза кардем. Ҳар кас ҳар хел реза мекунад. Ма ҳам калон реза мекунам, барое ки ба об меша. Ак ба обе ки биринҷи мо аллакай пухт, мо меандозем сиёҳалафа. нигоҳ кунед, бисёр ҳам хӯроки бамаза аст. ва дӯстои азиз, касе ки сиёҳалаф мехӯрад ҳатман айёд бой мешавад. 1 соли дароз организми шумо пури ёд аст. дар баъзе ҷоҳо сиёҳалафа қоқ мекунад, вале дар Германия ма сиёҳалаф надидем. шояд ком ҳастай. бисёр хурсанд шудем, ки латофат вақте дар прямой эфир гуфт, ки ман сиёҳалафа ёфтам. ман хурсанд шудам, гуфтам барои мо рецепт тайёр карда фиристоне ва ин зеби канали мо мешавад. ташаккур ба шумо латофатбоно. акнун ки сиёҳалафа ба болои биринҷ андохтем, нигоҳ кунед, дар ҳамо алови средний пухтан мегирад ва оҳиста оҳиста аз ҳисоби ёд сиёҳалафи мо аввал кабуд мешавад, баъд кабути нофармон мешавад ва як бӯи хуш хонаро фаро мегирад. сиёҳалаф бисёр ғизои табобатӣ аст ва аз витамини Б бой мебошад. дӯстони азиз, витамини баъд ёд бой мебошад. шумо барои ҳар баҳор кӯшиш кунед, ки сиёҳалаф хӯред. мардуми кӯлоб гуфтанд, ки дар тарафи мо сиёҳалаф намешавад. шояд ки дар ӯ тарафо тамоман сиёҳалаф нарояд ва ино аз сиёҳалаф бехабаранд, вале дар тарафи Ваҳдат, Дарвоз, уман тарафи дигари ҷануби Тоҷикистон сиёҳалафа бисёр истеъмол мекунанд барои ёд, барои бисёр бамаза буданаш. мо чанд пештар холаи Гулизор аз Шоразми Ваҳдат ба мо фиристод чӣ тавр аз сиёҳалаф нон пухтан, фатири бо сиёҳалаф пухтан. ҳаматон тамошо карда будед. нони ҷоҷӣ мегуфтанд. ана акнун нигоҳ кунед, сиёҳалафи латофатбоно пухт. дар охир нигоҳ кунед, намак меандозем офиқи табтон, тамом. ягон чизи зиёдтӣ дар андохтан лозим нест. вале дар баъзе минтақаҳои Тоҷикистон мо медонем, ки дар сиёҳалаф камтар орд меандозанд, пиёз меандозанд бирён карда. лекин сиёҳалафи латофат пухтагӣ чиста сиёҳалафи бамаза омадаги ба фикри ма ай буш, гӯё ки буш ба ҳамин камера дар димоғи ма расидестай. бисёр мара хурсанд карди латофатҷон. ма қариб 3 сол шид сиёҳалаф нахӯрдам.
ва бисёр дилам гум зад, пазмон шудам. Як ҳиссиёти хеле хуши ва тандурустӣ маро фаро гирифт, ки ту дар ами Россия қадар ҳунарҳои тоҷикиро истифода мебарӣ, бисёр хӯроки бамазза, полезния барои зиндагӣ. و من خیال کردم که من قطعی شما سیالاف خوردستم. تشکر لطفت بونو. چی گفته تماشابینان عزیز؟ شما هم از این حلاوتی تازه برای بوی سیالاف به دماغتون رسید به فکرم. این سیالاف در آسیا میشیده. بسیار هم خرسان شدیم از لطفتی عزیز. نگاه کنین. лайк монданро фаромӯш накунед, обуна шуданро низ. дӯстои азиз, дар ҳамиҷа бо шумо хайрхуш мекунем. ба латофат умри дароз, тани сиҳат мехоҳем. латофат боно мо тамоми рецептҳои шуморо интизорем. Не забудьте поставить лайк, мои друзья, мои хорошие друзья. Спасибо за внимание.